ассалому алайкум тамошобинои ҳамешагӣ канали Бобоҷон медиа. Акаҷонои ма, додарҷонои ма, апаву хоҳарои ма, ай ҳаматон хоҳиш мекунам амин авори мара то охира як бор гӯш кунед. Ма гапҳои муҳим дорам, чи дар тикток бошид, чи дар инстаграм, чи дар ютуб. ана чихеле ки акаи Бахтиёрҷона рафтем бо ай пеш навор кардем. Ана бигем ҳамин рӯз акаи Бахтиёр телефон кард, гуфт додарҷон бигем ки просмотр гирифт, не ки 1500 обши ҷамъ шид. Медонем ки дар 1500 участка гирифта наметона. ҳамин акаи Бахтиёрҷон мега ки инами як моҳи дига мондагиай уже вақт хунак шидесай. ҳадди ақал як 2 соати хай 3 соати хай суми ҳамун ҷамъ шава ки ман як участка чап гирам. Мега таваккали саломатим ба худо, дига мебарам чӣ чизе мешам намешам. ҳамин ҳадди ақал 2 соати хай замин бигирам, палатка меёрам, палатка мезанам, замистон ман мегузаронам. Таваккалиш ба худо мега. ҳай вазъиятоша фаҳмондам ки беҳад бигем саломатиш безебай. боз ман видеои кӯтоҳаша мемонам. яке айҳош мерава меғалтана михел полни тамом мекуна, рӯҳ ҳама даридагӣ. ин чиза ҳамсояшуна ҳамаи одамои дар территорияшуна анвоамни медонанд. шояд ки мара ози тамошо кунанд ин чиза медонанд. фақат хосай барои Аллоҳ ин ҳамин дофарам ма гуфтамаш акаҷон ай дасти ма чизе омад кадам. гуфт медонам додарҷон ҳар чизе омад як бор гам ку ай барои Аллоҳ бика амира парто. Аллоҳ худаш ман ноумед нестам, иншоалло як ёрдам мекунанд. ақаллан ҳамин 2-3 соати хак бигирам ки як палатка бизанам озира шуда ки бигем ҳамин зани фарзандам дар ай барфу борон берун бошад, тамом дигаш ба хайрай. хай намешава ку ҳар ҷое ки ёфти қади кӯча да палатка бизани, ай худат участка бошад дига гап. амра қадоме ки дастат мераса акаи Бахтиёра занг бизанед. ози дар ҳамун райони Кӯйбеш хеле ай пеш рафтам навор кардам, дар ҳамунҷа қарор дорад. ман навори прачамни нишонтон дода будам, худам ай пеш рафтам навораш кам. бародарҷоно ай барои Аллоҳ фақат ҳамин акара як бурга дастгирӣ кунед. мега саломатим таваккалиш ба худо, ҳамин гилани зани фарзандам ай тай барфу борон бера кунам. дига таваккали худам ба худо, барое ки худаш беҳад бигем вазъиятш безебай. намихел худ ай худ меғалта, ҳамин замин да мезана, ҳамаи ҷош полни шишара майол ман мемонам маиб шидагиай. ҳай ҳазор рамад ҳамун нафарое ки лайк мемонен, дастгирӣ мекунен, видеора паҳн мекунен. видеоша тамошо кунен. Аллоҳ ҳаматан нигоҳбон боша. ай ҳамат ман миннатдорам. худованд яктона ба миллион баробар кунад. дар паноҳи Аллоҳ. ман фикр мекунам ан ҳамин акамона. салом алайкум ака. ин ака биёям. ин ҳамин акара фикр мекунам ҳаматон шинохтем. ози ака мефаҳмем чӣ гапай бародарон. бишнен ака. ё бисмиллоҳ. акаи Бахтиёрҷон, шумо ҳамин сабаби ки моро ай худи ноҳияи ҳамадонӣ ҳаминҷа файрод кардем сабабаш чия? ака амира як шум мефаҳмондем ба бародаро. фақат баландтар гап занед ки дар овози шум мошино гузаштан камтар баландтар гап занед ки бародаро бифаҳманд. салому алайкум. саломи хума ба тамоми кулли мардими ғарибу ғарибачаҳо, апоҳое ки дар ғарибиянд, хоҳарое ки дар ғарибиянд, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ба кулли мардими тоҷикзабон мерасонам. сабаби ман файрод кардагие ки ман дар кӯчаи бародарҷоно, и ягон чӣ нест. ина ба худо қасам яка хеле аршид мара файрод дорад. ина як одами риши сафедшидагӣ чӣ дурӯғ бига. и яка чӣ хеле ки медонен дар регар буд, вақте ки шаҳри Турсунзода да буд, мо рафта будем, ҳай ҳолаш фарзандаш навай дунё гузашта буд. ан ҳамин ака анамуай. шояд ки хароби бад шидай, саломатиш беҳад безеб шидагия дар ҳамин кӯчаи шаврӯз. шояд ки ай ҳамин ҳисоб хароб шидай, баъзе нашиносен. ан ҳамин ака анаму акаи Бахтиёрай. хоб ака, шумо чанд қад шид ки дар ҳамин кӯчаен? ман тӯли як моҳ меша ки дар шаврӯз. ӯ квартираи шаҳри регар чӣ шид? аунҷа соҳае ки касалӣ будем сир кардам. аҷа пеш кардам. акаи Бахтиёр иҷа дар тарбузое ки ҳастанд ё айхтона ё тарбузе ва ҳамиҷа ден тарбузе бара нигоҳ кунем, фурӯшои бисёр қаят шуд метиям. мебина шаф мақсад ки ҳам тарбузои акара иҷа савдо мекунӣ,
чойпури бигем нонпули та ҳисоби ҳами акай тарбуза ихтона ё زمین در کمتر خوری بین میشینه خیلی مبلغ گذرداشته بیجا مونده بیچی مونده خیلی میره نگه کنه کم کم فروش هم باید چه میکنه мақсад хосай барои аллоҳ мақсад ки акай ин ҳамиҷа чи хеле кайф базет фаҳмиден о ин ҳамиҷа да дидай ки ин ҳами ака дар кӯча ховай гуфтае ки ина биё тарбузома пешеда мемонам ин ҳамиёра ти нигах ки мақсад шаб рӯз ҳамиҷа да ки ҳастӣ ҳамиёра қадира да нигоҳ ки мардум да бихаранд мисол бифурӯш ҳамиёра нонпулиша ҳисоби ма хулоса ки и ака соҳиби ҳамин чизо буда ин ҳамиҷа ака шаб рӯз бигем ховай ҳами акай бахтиёр худат аями нафарое ки шуморо тамошо кардед саи мардуми мусалмонмон мардуми тоҷикмон чишон гуфтани ака ина мо раи дуроз омем ки худ дарди дил кини ҳамин мардум да من با تمام مردم تاجیک و تاجیک زبان با اکا و دادارا با اپا و خوارا با کل مادران تاجیک متنی هستم که اولش هیچ کس خداوند نادار و کمبغل و به صاحب نکنه صاحب هم الله تعالی خچای هیچ کس پیش یگم آدم دیگه محتاج نکنه امروز ما که اومدیم دایش شکست زدیم کسلی مرگ مردم بیماری و بانستدوی داشتیم به همین درجه اومده برسه که در کوچه مونده میداجه کوارتیر مونامتیان روی 6 کسل تبرکلوسون مثلا 14 سم پنسه میگیرم نمیرسه در کوچه موندم دیگه نمیدونم کجا برم برای رفتن من گم کردم ای مردم توجیک همه خواهش میکنم که همه هم باشه یاسمی هم که باشه یاسم یک خلطه نوسه نمیبیوه یک سامان هم یک کودکش نمیته مکتب روی میکنه یک سامان همو یک خلطانوس نگیره و اگر همو را خیر کنه بامو که من یک سوتیق زمین خطیه بگیرم که همه کوچه یعنی مشم کودکام عایدر مردم یاس نکنم انشاءالله ای خدای بزرگ امید دارم که صحابه دین و خیرت همه گیرن اکا انشاءالله ما باور دارم اکای بختیار انشاءالله که مردم تاجیکمون هیچ وقت در کوچه توقع نمیمونن برای که ای اکای بختیارم خودم خیلی که خودتون شاهد بدین انا شهر ترسونزاده دا بودم و وقت رفته بودیم ای پیش دیده بودیم یک